ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали агентства. Дӯстон, имрӯз 23 апрели соли 2026 як навори ҷолиб фақат квартираҳо дӯстон аз шаҳри Душанбе. Ай дигар тарафо нестай. Фақат аз Душанбе бардоро на хона аз Душанбе аста як тайгар замин аст. Хоҳишманд ҳастам дӯстон аз аввал то охир навора тамошо кунед. Меҳмонон навомагиё агар айдистон биёя лайкчора бизанед, майли ҳам подписатсия накунед, агар лайкора фаромӯш накунед. خلاصا نوار خوب میگذره. اگر باشه خانه ماشین زمین کوارتیره از شما از دیگر نقطه های جمهوری خدمت مرحمت در رقم های روی نوار بوده بردارو میتونید که شما در واتساپ مراجعه کنید. از نزدیک در کوشاور رفته ویدیو نوار میکنم برای بینندگان پیشنهاد میکنم. میگذاریم به اعلان اولی اگنستوا دوستان. ببینید کوارتیره فروشی دوستان در شهر دوشنبه است. در زرافشان است. دارای دو حجره در آشیانه اول 39 کвадрат. ремонт ҳолат ҳастен ялакай ба шумо маълум ки 100% метавонед ки шумо даромада зиндагӣ кунед. Чӣ хубӣ дорад? Бозорчаи назди бозорчаи Зарафшонда. Техпаспорт дорад, ҳуҷҷатош хулоса ҳамаш ҳастай. Об ва барқ ҳаст дӯстон. Квартира тайёр, фақат даромада зиндагӣ кардан аст халос. 455 000 сомонӣ ан ҳамин ду ҳуҷрагара дар ошонаи аввал 39 квадрат гуфта истоданд. Рақамҳои 38 480. WhatsApp яка марамат муроҷиат кин дар назди бозорчаи Зарафшон аст. як аз наздик бардоро рафта бибинед квартираро. Таби дил бошад зӯртон бирасад, иҷаям кас маҷбурӣ нест. Хулоса касоне ки аз Душанбе хонахар ҳастен ба ҳамин қадар зӯртон расад, агар фурсата аз даст надиҳед. мегзарем ба эълони дуюмон. боз квартира фурӯши дӯстон дар шаҳри Душанбе. Инам дар ноҳияи Фирдавсӣ дохил мешавад, дар маҳаллаи Борбад 98. як комната аст. идоми кӯҳна аст дӯстон. як комната дар дуи мошона. дар домои чорошонага аст. обши 30 метри квадратӣ. ҳамом ҳоҷатхонааш як ҷой аст бардоро. ҳамом ҳоҷатхона як ҷо. нарх 450 000 сомонӣ. рақамҳои 556 00 70 70. акамон WhatsApp дорад ва ҳам дастӣ. аз мо фақат пешниҳод кардани квартираҳо, аз шумо тамошо кардан, лайк гузоштан дӯстон. инам хе хонаҳои квартира бошад, дар аввал ва ҳам дар охир рақамҳои мо ҳаст. аз наздик рафта видео навор мекунам. ҳозир нарх навои квартираро хитон бардоро дида истодаем. оби гарм, оби хунак, масъалаи бардоро мактаб, мағоза ва дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ, яъне ки мушкил нест. хулоса ҳеҷ чизо мушкил намешавад. мегзарем ба эълони сеюмон. боз квартираи фурӯшӣ дар Душанбе. ҷалҷами пешинара ки дидагие бардоро? ҷалҷами пешина дай. И домдоми кӯҳна аст. ина фаромӯш накунед. 435 000 сомонӣ дар ошонаи чорум. як комната 24 квадрат. бардоро дар сурат калон метавад, не ки расчетотонро бигиред. аз он ҷумла чӣ дорад? якмин дараҷа ана бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. холодильник, кондитсионер, духовка, плитаи электронӣ, телевизор, стиральная машина бардоро ҳама чизи чорае ки хулоса дар ҳамин хона ҳаст, бо тамоми чизи чораш фурӯхта мешавад. 435 000 сомонӣ нарх. як комната 24 метри квадратӣ дар ҷалҷами пешина аст. рақамҳои 942 40 00 02. акамон WhatsApp дорад. марҳамат муроҷиат кунед агар зӯртон расад. эълони чорум мегзарем бардоро. боз квартира фурӯшӣ дар ноҳияи Сино аст, дар Гулистон. доро як ҳуҷра дар ошонаи аввал 45 квадрат аст. квадратш хеле нормале 45 та. дар бинои чороошонагаи панелӣ бо таъмири нав дӯстон. 538 000 сомонӣ нарх аст. ҳолат аст бинем бардоро састаянӣ бихитон баҳо битен. дар нархаш арзанда бошад, фикри ақидатон ҳатман дар комментария нависед. рақамҳои 558 30 48 48. тамос фақат тариқи WhatsApp. тамос тариқи WhatsApp дӯстон. ҳамомш ҷудои, ҳоҷатхонаш ҷудои. плюс и отопление дорад. балконш бошад 6 ба 10. балкон ҳам дорад. техпаспорт ҳастай. ина марҳамат бардоро барен аз наздик бибинен. рақамҳоро гуфта гузаштам. нарх маълум, ҳуҷра маълум дӯстон, дар ошонаи аввал аст. бино бошад бинои чорошонага. мегзарем ба эълони чорумон. боз квартираи фурӯшии дӯстон дар Душанбе, дар ноҳияи Сино 83 рӯ ба рӯи автовокзал.
ду комната дар 16 ошона, бино бошад 18 ошона агаст. Хиди квартира дар 16 ошона 67 квадрата бардоро, 68 метри квадрати. ин новостройкаи таъмири нав дорад. ҳамомаш ҷудо, ҳоҷатхонаш ҷудо. Квадраташ зиёд дӯстон. ду талиф дорад, 964 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. тамос тариқи WhatsApp ҳатман рақамҳои тисел ва ҳам WhatsApp ва ҳам дастияка муроҷиат кунед. рақамҳои 939 01 00 10. ина марҳамат, касоне ки хонахар ҳастед, яъне ки квартирахар бардоро фурсата аз даст натин. 68 метри квадратия. техпаспорт ҳаст плюс ин. ин новостройкаи таъмири нав, хулоса ки нақс надорад. эълони панҷум гуфтем дӯстон ки навори мо аз 45 000 сомонӣ сар мешавад. замини фурӯши бинен дар шаҳри Турсунзода, дар Регар. хулосаи гап ки бардоро дар Регар, дар деҳаи Работ, дорои 12 сотиқи замин, 12 сотиқи замин бардоро 45 000 сомонӣ нарх. рақамҳои 880 12 38 38 дастияка плюс 952 924 88 02. анайда бошад WhatsApp дорад. битон шрехтагиай, ҳуҷҷатош сертификати қарор дорад. мактаб, масҷид иҷа наздика, яке деҳота хитон медонем ки чӣ хеле аст. ҳақ ҳамсоё ҳастанд, зиндаӣ карда истодам бардоро. замини кушо 12 сотиқи заминай, дига чӣ тон мефурад. эълони шашум мегзарем. боз квартира фурӯши дӯстон дар 82 дар кӯчаи Алишер Навоӣ, дорои 2 ҳуҷра дар ошонаи 8. 51 метри квадратӣ. ин новостройкаи таъмири нав дорад. ҳамом ҳоҷатхонаш бардоро якҷоя аст. плюси отоплениям дорад. плюсин гуфтем, отоплениям дорад бардоро. лифт ҳаст, лекин техпаспорт надорад. ҳуҷҷато бошад тариқи шаҳрномавӣ. нарх 634 000 сомонӣ. боз ҳатман муомила дорад. тариқи WhatsApp бардоро занг бизанед 935 44 4066. ҳам WhatsApp ва ҳам дастияка. ҳолата бинен састаини баҳо бутен сараввал. агар навор ба шумо маъқул бошад, ҳатман лайкора бизанед. хоҳишманд ҳастам дӯстон, комментария безед дар кор нестай. ин нарх наворо ман айдили худам намегзорам. хай бардороҷоно, ягон дашта нестай ки беҳад квартира арзон багад. дар шаҳр ҳастем. эълони ҳафтум мегзарем. боз квартира фурӯшӣ дар Зарафшон, дар Сино, дар назди мактаби рақами 87. як комната дар ошонаи Сокилӣ, дар ошонаи Сокилӣ, яъне ки подвал дар минус як ошона мешавад. 34 квадрат аст. таъмираш бошад таъмири нав. ҳамом ҳоҷатхонаш як аст. отоплени ҳастай. техпаспорт ҳаст. 350 000 сомонӣ сокилни этажа гуфта истоданд. тамос ҳатман тариқи WhatsApp рақамҳои 987 300907. ҳам WhatsApp ва ҳам дастияка марҳамат муроҷиат кунед. 350 000 сомонӣ нарх аст дар Зарафшон. эълони ҳаштум мегзарем. бардоро боз квартира фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар Фирдавсӣ назди кохи Борбадай, дар назди супермаркети Ёвар, доро як ҳуҷра дар ошонаи аввал. 32 метри квадратӣ. 32 метри квадратӣ. ҳамом ҳоҷатхонаш як аст. отоплениям ҳастай. техпаспорт ҳам дорад. 530 000 сомонӣ нархи ҳамин квартира. тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 108 26 2004. литсеи мактабу Садиқ дӯстон наздик аст. литсей мактаб Садиқ дар наздикиш аст. ина фаромӯш накунед. суратҳои хона бардоро хитон бибинед. ҳола састани бад нест. ман шумо да хонаи тайёр пешниҳод кардам бардоро. бози хитон медонед ки коробкара нархаш чанд аст. жалка набошад яктаи подписатсия кунед бардоро. лайкора фаромӯш накунед. аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. инак мегзарем ба эълони наҳамон дӯстон. бардорон боз квартираи фурӯшӣ дар 33 микрорайон, 33 дар гардиши 13 лаби роҳ да хулоса дохил мешавад ба ноҳияи Сино. дорои 2 ҳуҷра дар 16 ошона, 55 метри квадратӣ. ин бошад новостройка аст дӯстон. ҳолати состоянӣ бениҳоят ремонти нави замонавӣ дорад. отоплениям ҳаста плюси. 2 тиреза дорад.
панор мехулоса. Тарафи роҳ да нигоҳ кардаган ҳозир боз хитон бардорҷонон мебинед. Техпаспорт надорад, ҳуҷҷат бошад таърихи шаҳрномавӣ 730,000 сомонӣ нарх. ҳолат бениҳоят идеал. тамос таърихи WhatsApp рақамҳои 961 69 00. ана ҳамин тиреза аст. бовар кунед агар хонаро аз ватана аз боло нигоҳ мекунед да. эълони даҳам мегзарем дӯстон. боз квартираи арзон дар Зарнисор аст, дар ноҳияи Сино. дорои 2 ҳуҷра дар 19 ошона 55 метри квадратӣ. ин бошад новостройка аст. таъмираш бошад таъмири нав. хуб, фақат даромада аст, зиндагӣ кардана халос. ҳамом ҳоҷатхонааш ҷудо аст. отопление ҳастай. техпаспорт нест дӯстон. ҳуҷҷат ҳам бошад таърихи шаҳрномавӣ 420,000 сомонӣ нарх. боз муомилааш аз умми канали мо. рақамҳои 009 22 11 18. тамос гиред таърихи WhatsApp ё ин ки дасти яка. қади ҳозир хулоса касе ки хонахар бошад фурсата аз даст натен дӯстон. дар ноҳияи Сино аст, дар Зарнисор. 2 комната 19 ошонадай. дига читон мехӯрад? агар дӯстон жалка набошад, хоҳишманд ҳастам якта лайкҳоро бизанед, аз шумо ҳеҷ чиз намеравад. ҳатман барои реклама кардан метавонед ки дӯстон дар рақамҳои рӯйнавор буда муроҷиат кунед. дар кор шавад рафта аз наздик хонаҳои шуморо ҳам видеонавор мекунам, барои бинандагон, барои харидорон пешниҳод мекунам. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед. навора аз аввал то охир тамошо кардем миннатдор. то наворҳои оянда худои ёр мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.